вакилони маҷлиси намояндагони тоҷикистон аз санаде ҷонибдорӣ намуданд ки бар асоси он чин барои низомиёни тоҷик пойгоҳи вижае месозад. ин пойгоҳ бар асоси созишнома миёни вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ва вазорати амнияти чин дар ноҳияи ишкошимӣ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бунёд мешавад. расонидани кӯмаки бебоздашт барои бунёди пойгоҳи дастаи милитсияи зудамали раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ ва барои муҷаҳҳаз гардонидани шӯъбаи криминалистикаи раёсати ташхиси криминалистии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон лабораторияи ДНК-ро пешбинӣ менамояд. ба қавли вакилони маҷлиси намояндагони тоҷикистон бунёди ин пойгоҳ аз сӯи чин бо дархости ҳукумати тоҷикистон сурат мегирад. маблағи сохтмон 55 миллион юани чинӣ баробар ба тақрибан 100 миллион сомонӣ гуфта шуд. این زمان در این سال فعالیت ادامه داشته برای عملی نمودن چنین کارها از جمله باید انتخاب قطعه زمین در محل جایگیر شوی این ابیکت زمین در محل حجتگذاری آن و موافقه نمودنشان در سطح جمهوری رفته ایستاده است. сохтмони ин иншоот дар пасманзари ба дасти толибон гузаштани афғонистон ва бештар шудани таҳдидҳои амниятӣ дар марз бо ин кишвар сурат мегирад. дар гузашта чин борҳо дар бахши амнияти тоҷикистон сармоягузорӣ кардааст. бо ҳадафи тақвияти марзи тоҷикистон-афғонистон аз ҳисоби чин 4 постгоҳи марзӣ ва як маркази омӯзишӣ бунёд шуд. дар моҳи ноябри соли 2019 бо пуштибонии молии чин дар душанбе маркази мубориза бо терроризм, экстремизм ва ҷудоихоҳӣ эҷод шуд.